Ба таваҷҷӯҳи ҳаводорони футбол: дар доираи чорабиниҳо, бахшида ба таҷлили ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ, бо иқдоми ширкати «Контакт» дар варзишгоҳи марказии шаҳри Исфара бо иштироки дастаҳои футболи корхонаву муассисаҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот мусобиқаи калони футбол барои дарёфти ҷоми «Контакт» баргузор мегардад. Барои ғолибони мусобиқа мукофотҳои зерин пешбинӣ шудааст: ҷои якум 25 ҳазор сомонӣ, ҷои дуюм 15 ҳазор сомонӣ ва ҷои сеюм 10 ҳазор сомонӣ. Дастаҳое, ки хоҳиши иштирок дар мусобиқаро доранд, метавонанд дар бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Исфара худро номнавис намоянд. Бозии финалӣ санаи 21 марти соли 2023 баргузор мегардад. Телефонҳо барои маълумот: 98 898 22 33 ва 92 999 97 86. Мухлисонро ба тамошои ин бозиҳои шавқовар даъват менамоем.